акбар ҷураев аз поягузорони телевизиони тоҷик ва раиси пешини кумитаи радио ва телевизиони тоҷикистон шаби 3 декабр бар асари беморӣ дар синни 80 дар манзили худ даргузашт. акбар ҷураев аз арбобони фарҳанги тоҷикистон ба шумор рафта ва нахустин нафаре аст ки тугмаи оғози барномаҳои телевизиони тоҷикистонро ҳамчун коргардони ҷавон дар таърихи 3 октябри соли 1959 пахш кардааст. мо ин каскати қариб 45 сол кор кардем аз соли 1964. ин кас барои мо устод будам, на фақат барои мо, барои ҳамаи коргарони телевизиони ҷумҳурии тоҷикистон. ман қати кор карда то якум ҷонишини раиси комитети радио телевизиони республика ма ва каскати кор кардам. бисёр одами хушҳол буданд, ҳамо ёд медоданд. марги акбар шодмонович ҷураев барои тамоми аҳли фарҳанги ҷумҳурӣ як талафоти вазин аст. зеро акбар шодмонович аз қабили шахсиятҳое ҳастанд ки ҳам дар ҳаёти фарҳангӣ ва ҳам дар ҳаёти сиёсии ҷомеи тоҷикистон нақши муассире доштанд. ва агар мо ба зиндагиномаашон назар кунем, мебинем ки он ҳамеша пайванд ба соҳаи телевизиони тоҷикистон доштааст ва тамоми зинаҳои фаъолиятро дар телевизиони тоҷикистон тай карда то ба вазифаи раиси кумитаи давлатии телевизион ва радиои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият карданд. ин кас аз онҳое буданд ки дар фаъолияти телевизиони тоҷикистон як таҳаввулоте анҷом доданд. бахусус дар давраи фаъолияти ин кас барномаҳои радио телевизион бештар ба масъалаҳои худшиносиву худогоҳии миллӣ, рӯ овардан ба ҳофизаи таърихии миллат ва барномаҳои иттилоотиву фарҳангӣ низ ҷанбаи худшиносиву худогоҳӣ касб карданд. дар маросими видо бо акбар ҷураев пайвандон ва ёру дӯстон ҷамъ омада марги ӯро талафоти калон дар тоҷикистон унвон карданд.